акнун дӯстони азиз, ҳоло рақобати хоҷазода Беҳрӯз ки баъд аз таваққуфи дурудароз дар куштинҳои дохила ба майдон мебарояд. дӯстони азиз, хоҷазода Беҳрӯз барои хурду бузург ошно аст. ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида дар мусобиқаҳои мухталиф ширкат варзидааст, бахусус дар қаҳрамони ҷаҳони самбо ба гирифтани унвони қаҳрамони ҷаҳон муяссар гардидааст. дар гӯштини ҷудо бошад, онараш дар гран-приҳо, дар гранд-слам низ ҷоизадори барандаи медали биринҷии гранд-слам маҳсуб мешавад ва хелеам паҳлавони номдор аст. баданро кор кард хоҷазода Беҳрӯз дар татами дигар. акнун дӯстони азиз, ҳоло набард шӯру шавқи хешро пайдо мекунад. Фирдавс Насимов дар татами рақами 2 бо Самандар Суяров мубориза мебарад. акнун ҳар ду татами ҳар ду паҳлавонони номдор ҳастанд. Фирдавс дар намуди гӯштини миллӣ маъруф аст ва хоҷазода Беҳрӯзро мо бештар дар риштаи гӯштини самбо ва акнун дар гӯштини ҷудо мешиносем. дастпарвари донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмубин Раҳимов ҳоло дӯстони азиз, набард шӯру шавқаш бештар мегардад. дар як татами Фирдавс Насимов ва дар татами дигар бошад хоҷазода Беҳрӯз бо рақибаш набардро оғоз карданд. ин паҳлавононе ки дар миқёси ҷумҳурии Тоҷикистон ва хоҷазода бошад, дар миқёси ҷаҳон дар намуди гӯштини ҷудо ҳунарнамоӣ мекунад. Фирдавс Насимов паҳлавони шаҳри Кӯлоб бештар нишаста ва сари китф рақобат карданро афзалият медонад. баъдан барои Фирдавс Насимов дар гилеми рақами 1 бошад хоҷазода Беҳрӯз бо рақибаш ҳоло ҳам даст ба гиребон аст. инҷо кашокашиҳо байни паҳлавонони номдор ва рақибонашон дуру дароз идома меёбад. ҳар навбат гирет ва истед аст аз ҷониби довари марказ Файзиддин Амиршоев. дар он навбат хоҷазода Беҳрӯз рақибро сари китф як паҳлу афтод. Далер Бурчиев паҳлавони бадахшонӣ бо ӯ рақобат дорад. аммо кори Фирдавс Насимов бо Самандар Суяров натиҷа надодааст ҳанӯз. одобу ахлоқи хоҷазода Беҳрӯз барои ҳамагон маълум аст, чунки муаллим Садриддин Обидов барои бисёр ҳам сараввал пеш аз тамрин барои одобу ахлоқ омӯзондааст. аҳсан, барои чунин тарбия намудани паҳлавононе ки одобу ахлоқи онҳо фарқкунанда аст, ба хубӣ қабул мекунанд. ҳар амре ки аз ҷониби довар бошад хуб қабул мекунанд. ҳоло Фирдавс Насимов бо Суяров дар татами рақами 2 куштин мегиранд назди мо. яку якбора
دو جفت. بله خواجه‌زاده با پرتافتن دو پهلو اینجا موفق گردید دو به قسمتی نوبتی رود. اوه فردوس نسیمов نیز رقیب را به تخته پشت افتاند. آفرین. دوستان عزیز اکنون